ҳамёни касе аф дидааст. аз кӣ бошад аҷабо? оҳо, дарунаш пури пул. хуб ки ҳадди аққал рақамҳояш аст. як зангаш занем. алло, салом алейкум бародар. бародар, шумо ягон чӣ гум накардаед? ҳамиён? бале бале бародар, дар дасти ман аст. биё бародар, ман дар парки карталам. тамом бародар, шуморо интизорам. майлаш майлаш. ки ҷо шиди одам қадер кард. салом алейкум акаҷон. алейкум салом. акаҷон, шумо маро зан задем? бале, ман зан задам. акаҷон, ман ҳамёнамро гум карда будам. марҳамат бародар. ҳазор ҳамад акаҷон, аз шумо бениҳоят миннатдор ҳастам. шумо барои ман бисёр як кори бузург кардед. ҳеҷ гап не бародар. ташаккури зиёд ба шумо бародар. аз ин пас эҳтиёт кунед. саломат бошед. ба ин хасис нигаҳ кун. ин қадар пулашро ёфтам, баргардондам, аммо як сум ҳам надод. хасис хасис. салом алейкум бародарҷон. алейкум сози салом. хуби саломатиён аст? худоро шукр. акаҷон, каме аз қарзҳоямро овардам. акаҷон, маошома гирифтам, ина 1000 сими қарза овардам. насиб бошад худо хоҳад то маоши дигар мондагишам меорам. шид гап нест бародарҷон, сароси ман нестам, ҳар гоҳи ёфтӣ меорӣ. саломат бошӣ бародарҷон, ҳазор рамат, миннатдорам аз шумо. саломат бошӣ. агар шумо барои хубӣ карда ҳатто мукофотеро интизор бошед, пас маълум мешавад ки ҳадия не, балки фурӯхтед хубиятонро. салом алейкум дӯстони азиз ва муҳоҷирони дуразотан. чӣ гуфтем дар инстаграм интернет-магазини худро пӯшонем бо номи Фасшопро. бисёр саволо шудаанд ки барои чӣ пешпардохт бародаро дар магазин, аз магазин вақти мо молҳоро мегирем дар инҷо пардохт кардан лозим ва барои почта ки аз Туркия ба Русия вақти ки равон мекунем онҷо низ пардохт кардан лозим. бе ягон шаку шубҳа бародаро пойафзолҳо ва либосҳое ки дар онҷо аст бо сифати олӣ аст. яъне сифатҳояшон бениҳоят хуб ҳастанд. бениҳоят сифатҳои хуб дорад бародар. шумо метавонед бе ягон хотири бозҳоро заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия бепул аст. нархи ки шумо дар инстаграм мебинед ба ҳамон нарх метавонед аз ҷои зисти худатон дар тамоми шаҳрҳои масъула ки ҷойде ки набошед метавонед дастрас намоед. воқеи сарбаланду хунобод бошед. Instagram Fastshop.ru ссилка дар таги видео аст. метавонед дар омада либос ва пояфзолҳои хусатонро интихоб намуда ва бе ягон шаку шубҳа харид намоед. همین قشلاق عباد هواش خشروه اینکه چی خیلی که من ده همه جا زیر میشم در قشلاق با فکرم یگان بچه رو یگان دخته گب دادگی نیست واه اینا و بالا یا بچه هم مثل ها زنه میره من گبش میکنم میگه که چی خیلی گبش میکنم ممکن اگر من گبتم این معطاری سرک نبگرده بیا یا گبش دیم اینجا اخ نبیده نگیده یا چند خیلی بنوز کدام مدرسته جون من بادا فدایت سروی زیبای منی جان من بادا فدایت هیچ دختره که بگونه چی میخواد جان من بادا فدایت
سروی زیبای منی ای السلام علیکم. علیکم السلام سازی بچه خوبه؟ رحمت شما خوبه اینجا شکر سلامتی خوبه همه ساز. به اوخی چو گرفته اینجا به. من تو دا گاب دارم. مالک او مگردی دمی قشلو خو همی دهخونی کده جمعه پوشیده. و تو بیا قطی من شناس شا. میریم دیسکاتک کنم خیلی رقص بازی رستوران ها داشتن خیلی میگردیم دا خوی. نمره تلفن تمارته. ای من تو را گفته اسلام آخوی نمره تلفن تاته. چی میکنی؟ من یه ساعت کیرا فهمونده سم گفته اسلام کن نمره تمارته. ما زنگ میزنم میریم دیسکاتکا رقص بازی میکنیم رستوران ها دم میرن هم خیلی میخریم میگردیم دا خوی که نمره تا؟ بخشش دختری خاله تو رفته رستوران دیسکاتک دا خورده قشتن تکو شو کن ده تگو دکو پاگا موردی اچموی بگم ҳамёни касе аф дидааст. Аз кӣ бошад аҷабо? Оҳо, дарунаш пури пул. хуб ки ҳадди ақал рақамҳояш аст. Як зангаш занем. алло, салом алейкум бародар. Бародар, шумо ягон чӣ гум накардаед? ҳамиён? Бале, бале бародар, дар дасти ман аст. биё бародар, ман дар парки карталам. тамом бародар, шуморо интизорам. майлаш майлаш. ки ҷошиди одам қадер кард. салом алейкум акаҷон. алейкум салом. акаҷон шумо маро зан задем? бале, ман зан задам. акаҷон ман ҳамёнамро гум карда будам. марҳамат бародар. 1000 ҳамад акаҷон. аз шумо бениҳоят миннатдор ҳастам. шумо барои ман бисёр як кори бузург ҳеҷ кардед. гап не бародар. ташаккури зиёд ба шумо бародар. аз ин пас эҳтиёт кунед. саломат бошед. ба ин хасис нигаҳ кун. ин қадар пулашро ёфтам баргардондам, аммо як сум ҳам надод. хасис хасис. салом алейкум бародарҷон. алейкум сози салом. хуби саломатиён аст? خدا را شکر. акаҷон каме аз қарзҳоямро овардам. акаҷон маошома гирифтам, ина 1000 сими қарза овардам. насиб бошад худо хоҳад то маоши дигар мондагишам меорам. شید گپ نیست برادر جان. سراسی من نیستم. هر گاهی یافتی میاری. саломат бошед бародарҷон. 1000 ҳамад миннатдорам аз шумо. سلامت باشی. агар шумо барои хубии карда ҳатто мукофотеро интизор бошед, пас маълум мешавад ки ҳадия не, балки фурӯхтед хубиятон.